Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯза влогро сар мекунем аз паравои утюг. Утюгати пардаҳомон нав буд. Утюг кардем. Камтар безеб истодагӣ буд. Баъд пеш аз анамин оғоз кардани влогам мехостам боз як бори дигар ҳамаи шуморо бо ширкати Атоми шинос кунам. Номерои апаи Ситораро мегузорам. Касоне ки хоҳишманданд, марҳамат, кор ва фаъолият кунанд. Ана дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд кор кунанд дар ширкати Атоми, кораш беҳад осон аст. Апаи Ситора тамоми корро ба шумо мефаҳмонанд дӯстон. Беҳтарин маблағро ба даст меоред. Ойликошонам беҳад нағз. Фақат дар 6 моҳ як бор харид мекардед дӯстон. Марҳамат, апаи Ситора ба нависед. Ин кас ҳамаи раванди кораш шуморо мефаҳмонанд. Пушаймон намешавед духтаро. хоҳед аз маҳсулотош харидорӣ кунед, хоҳед аз хона шиштакор кунед. беҳад як кори нағз барои занҳо. Бисёр кремошам, маскаҳошам беҳад нағз будааст дӯстони азиз. Ман аз як ду намудаш гирифта истифода бурдам. Ба ман беҳад маъқул шуд. На самом деле ёрдам мерасонааст. Дар ин ҷо бинед ойликошонам ман нишон додам дӯстон. Мана сурат ба як кори осон, лекин фоидааш беҳад нағз дӯстон. Марҳамат, дар омада кор ва фаъолият кунед. Ширкати корейский аст, корашам осон аст. Ҳама чизе ки ба шумо лозим аст, дар ин ширкат шумо пайдо карда метавонед. Ана дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад як лагманча тайёр кардагӣ будам барои обед. Баъд супермаркети Пайкар рафта будем барои хона. Майда чайда гирифта будем. Инҷо бошад распаковкаи маро тамошо кунед дӯстони азиз. Ва баъд аз ин як салатча кардам ман дар хонам. Салати лёгкӣ. баъд дӯстони азиз, бо гуфтанӣ будам, ки ҳозир дар канали ман реклама скидка рафта истодааст. Касоне ки мехоҳанд фақат 2 рӯз ман мондагӣ ҳастам. Касоне ки мехоҳанд реклама харанд, марҳамат, ҳозир скидка рафта истодааст. Танҳо 2 рӯз. Мана имрӯз мана число 31 октябр то 2 ноябр скидка мешавад дӯстон. Ва баъдан боз ҳамун нархи рекламам чӣ қадар буд, ҳамонқа мешавад. Ана дӯстони азиз, ҳамун чизое ки барои хона лозим буд харид кардем. Бештар аз супермаркети Пайкар харид мекунам. Барои чӣ? Барои ки ҳамаи маҳсулотош свежӣ, гӯшташам, ҳамаи продуктҳои мани сабзавот, мевагӣ, ҳамаш свежӣ, ҳам тоза дӯстон. Як хел чизо ҳастанд, ки ман мисол харид мекунем писта, мағзу час аз бозорам пайдо карда мешаваду. Лекин бисёр вақт мебинам дар Пайкар ҳамун чизе ки ба дилам наздик аст, ҳамна ёфта метонам дӯстон. Ана инҷо тамошо кунед дӯстони азиз. Баъд салатчаро оғоз мекунем.
дӯстони азиз, барои салати мусвекла картошка, гӯшти мурғ, тухм, сабзӣ, бандуэл, кукуруз ва майонез дар кор мешавад. Ҳамаша аз тёрка мегузаронем, майда мекунем. Баъд майонез ка аралаш карда бандуэлро охир мерезем дӯстон. Дар охири вақтҳо дӯстони азиз, бисёр комментарияҳои ман ҳамааш дар рассмотрения мондагӣ. Ҳамаи ҳамун комментарияи шумо аввал дар YouTube студияи ман мебиёд на рассмотрения. Баъд кадомаша ки ман одобрит кунам ҳаваяш баъд YouTube-ам ба мебурад дӯстони азиз. Амҷо бисёр комментарияҳо омадагӣ буд, нашуд ки ман гуфтагӣ будам ки аввал кӯдака нигоҳ мекунам, баъд бисёр вақт успеҳ намекунам хеле кардан. Баъд одамо навистиянд ки хайр, албатта ки ту қатъи мисол хонаводаи шавҳарат зиндагӣ намекунӣ, бояд ки успеҳ кунӣ, кори ҳар як зани якум. Ман гуфтам ки мисол кӯдак ма тоза нигоҳ мекунам, дар як рӯз бисёр короша, протседураоша мекунам. Баъд навистиянд ки ҳар як зан мекуна. Ман хеле одаморо дидагӣ ҳастам ки кӯдакошона даже дар як рӯз куношона намешӯянд дӯстони азиз. Бишам хеле занакҳои чалфаса дидагӣ ҳастам ки бо именно ҳамун занакҳое ки ҳамин гапа мегӯянд, духтарое ки ҳамин гапа мегӯянд, именно ҳаваё кӯдакошона фисош рехтагӣ, ҳамин хеле чӣ мегӯянд, ҳамин чиркин бӯи ҳамин ва чӣ мегӯянд бӯи пешоб кардагӣ ҳамин хеле гашт аста ва пиши тоза нигоҳ намекунанд. Бо бисёртар ҳамин хеле одамо менависанд ҳамин чиза. 100 бор шукр ки ман наметавонам хеле чиза мисол вай карда дӯстон тоқат карда. Ман бисёр капризный одам ҳастам. Ҳама чизам бояд ба таби дили худам шавад. Як каса фикраш, як каса чизаш ман ба намегузарад. Ман худам ба чӣ хел маъқул, ман ҳамин мекунам, всё равно. Бисёр одамои гапша гӯш мекунам, ҳа мегӯям, не ки всё равно чизе ки дар дили худам наздикае, ман ҳамона мекунам. ҳоҷунимо. Барои ҳамин дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки занакҳои тоза ҳастанд, лекин бисёр не. Ман бисёр одамои нигоҳ мекунам, чӣ хел кӯдакошона нигоҳ мекунам. Ман худам хеле хулоса мебарорам ки мисол ҳамин ранги ман бори одам мумкин ки кам бошад. Ман бисёрё ки якум фарзандам аст, бисёр аҳамияти ҷиддӣ метиҳам, намедонам. Лекин фикр мекунам ки агар 5 та кӯдакам таваллуд кунам, 6 та кӯдакам 7 таам таваллуд кунам, ҳамаша хеле як хел нигоҳ мекунам, тоза нигоҳ мекунам дӯстон. Барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам ки занҳои муҳтарам, фикрҳои худатона барои худатон монед. Хеле ҳар хел гапҳои мада ёд натиҳед. Баъд дӯстон, инҷа ман фақат влог нишон медиҳам. Мисол ягон шумо мада маслиҳатен, ягон чӣ гап занед, ягон занҳои хонашин, занҳое ки дар декрет ҳастанд, ягон чиҳои хушрӯ гап занед, на ин ки маълимагӣ кунед. Ман худо ба шукр хондагӣ ҳастам, дипломи сурхкатӣ института тамом кардагӣ ҳастам. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамин гапа гуфтанӣ будам. Уже ман чанд сол шуд, 4 сол мешавад қариб ки ман YouTube канал дорам, ҳамин влог мекунам. Ҳар рӯз намекардам, азбаски кором бисёр буд, лекин ҳозир уже ман постоянно влог карда истодам. Ин буд як влогчаи имрӯзаи мо дӯстони азиз. Раҳмати калом барои ҳаматон.